салом дуруд бепоён ба ҳар як шумоён дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. ва дар навори имрӯзаи мо дӯстон фигурни паталоки бассейн чистовои ремонт шуд дӯстони азиз. ин навор пешниҳоди шумо ба он хотира дӯстон ки бисёриҳо гуфтардем ки фигурни паталок неу бассейнҳоя мегизала боша ина бародаро бассейн фигура задагӣ на галагено отдельно часпондагӣ гирён мешавад лентаҳои дарун отдельно бародаро бисёриҳо гуфтардем ки бассейни задагияи бисёри точкода белента лента монда мешавад ина бародаро ҳоваина кагнада лентааш монда мешавад лентаи чандсветаи бихоҳи дӯстон ҳастай шумо ҳар як шумо метавонед ам хеле лента бимонед касоне ки устоен ё баъзе устоҳо наисондардан навичокҳое ки нав сар кардан ака дар ҳамин бассейн чӣ хел лента мемонем мо лента бисёриҳоштан мо лента мондем ба хамуд мондем лентара сим бировардем дӯстон хамуд қати намонен иҷа борти мебурорӣ дурун дар лента меояд шуби гирён шавад ба зеб бияй нарӯшанӣ дар дурун битова. ва дӯстони азиз дастгирро фаромӯш намекунем касоне ки меҳмоне дар канали мо ҳатман даромада обунашавем дӯстон ва дастгирро фаромӯш накунед чунки дастгири шумо пешравии моа ва бародаро агар имкониятш бошава программаи VPN скача кунед баъдан навораи моро тамошо кунед дӯстон. ва аз ҳамаи шумо миннатдорам ба хотири дастгиритон ҳазор раҳмат дӯстони азиз шумо ҳастед ки дастгирӣ мекунед мо видеои нави дар нав пешкаши шумо мегардонем дӯстон. ва касоне дар маҳқулаам херемонтҳо метавонанд дар номерои зери видео мондагӣ занг бизанем ки ватсаби мо дар бинависонанд нашоти нарх навои ремонт бо чақчақ мекунем ки ҷоиша нафаҳмед агар дӯстон бо мефаҳмонемтон. ва ина бародарои ҷа абои задагие мехона абои омодагие нигоҳ кунед чӣ хел абоиш ба зебай ва абои катадона гулои ката дора ина бародаро ва ба о хотире ки хона пасттаракай стенаш дӯстон ба ҳамин хотир ина плинтусои паҳми бад задагӣ нестай плинтусои 10 сантиметра задагия ва бисёри бародаро гуфтанд мо плинтус мезанем болои ҳамин плинтусо шоф мемонад чикор кунем амира бародаро дар он ҳолате агар стена нерона боша плинтуса кле кадаи стена танаи стенада плинтуса кантар мекаша ба ҳамин хотир боло шоф мета тааш бояд шоф ната таи плинтус бародаро баъдан шумо метавонед гермети қатии жидки воз қатӣ мазид кунед ҳамин болора ё шпаклёвка қатӣ мазид кунед даст қативу ва баъдан плинтусотон эмулсия бизанед қаи шпаклёвка якҷоя дига ягон точкаш шоф намемонад шофам намета ва мурчаам ҷо намегира. ва ина дӯстон галагенои часпондагӣ чанд намуд галагенай ва галаген агар имкониятш боша стена дуртарак бичаспонем бо беҳтарин мешавад дӯстон ина ба лави гипс фигураи бировардагӣ бичаспонем бо беҳтарин мешавад. ва ина бародаро чӣ хеле шумо гуфта буден лентара чӣ хел бичаспонем дар бассейн ва чанқа урони бутем ина дӯстон гидета 4-5 сантиметр вори урони додагияй ва баъдан лентара часпондагием лента дарҳои ҳамин дуруни бортикай ҳоз лентаро мебуром нишонтон метавонам ина дӯстони азиз лентаи часпондагӣ ина чӣ хел дида истодани шумо ина лента ҳам хел лентара баъд ҳамин дурунда мепартои худаш гирён мешавад инаҷа ҷои люстри часпондагӣ нестай ҳозиҷа фақат галагено қатии лентаи часпондагӣ паталок ранг кардагияй ва дӯстони азиз инаҷа турбо карниз ду дона ба чӣ хотир задагия дӯстон якм турбааш ай парда ина чӣ хел дида истодани шумо якм турбааш ай пардай ва дуюм турбааш ай тури парда ина аввал тура мекашинам хел дар треза ва баъдан ина пардаро мекашӣ дӯстон ба хотире ки вазмин нашавад турба хам назанад ба ҳамин хотир ду турба мондагия дӯстон шитоби карнизо хам назана ина ду турба мондагия ҳар як шумо метавонед ҳамин хел ду турба бимонед ва баъдан маҳкам кунед. ва ина бародаро иҷада ҳастай пластмассое ки ду турбара ина барои специалан барои ду турбаи поя ду поя намезанем як поя мезанӣ ҷои ду турба ина мондагӣ маҳкамаш мекунӣ баъдан. ва ина бародаро абои хона ина хона полный ремонт под ключ ремонтеш
хайҷа курпача таркагии хона зиндагӣ мекунад, ҳеҷ чӣ намекунад. ва ин дӯстон абои задагӣ хона тайёр. Погиза падноса мондагӣ стол накриват кардаги қанд қанфид марҳамат кунед бародаро. ва дастгирро фаромӯш накунед, ҳамун лайкҳоро бимонед, беҳтарин мешавад ва ҳар яки шуморо худованд нигаҳбон бошад. дӯстони азиз, паноҳи ҳартон ба худо. ва дастгирро фаромӯш накунед, имконият чӣ боша ба программаи VPN наворои моро тамошо кунед, скачат кунед, ба программаи VPN тамошо кунед, беҳтарин мешавад. ва худованд нигаҳбонатон бошад дӯстон.